салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳои радиои озодӣ аст аз рӯзи чоршанбе 26 октябр. дар ин нашри барнома талаби кумитаи дифоъ аз хабарнигорон ба посухи қонеъкунандаи Тоҷикистон дар бораи шиканҷа шудани Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, пешниҳоди Кореяи Ҷанубӣ ба рушди соҳаи мухобироту тибби Тоҷикистон ва дигар кишварҳои Осиёи марказӣ, ҳамлаҳои Русия ба 40 минтақаи украинӣ бо ҳавопаймо, мушак ва ракета ва хабарҳои дигар. як созмони ҳомии озодии баён аз мақомоти Тоҷикистон хост ба иддаоҳои хабарнигор Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ҷавоби комилу қонеъкунанда бидиҳанд, ки гуфтааст муфаттишон ӯро бо азобу шиканҷаи зиёд маҷбур карданд гуноҳҳои нокардаро ба гардан бигирад. чанд рӯз пештар аз ин радиои озодӣ як номаи Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро ба даст овард, ки дар он мегӯяд 8-10 рӯз бо азобу уқубат ва таҳдиду таҳқир ӯро водор карданд, ки гуноҳи нокардаро ба дӯш бигирад. Гулноза Саид, намояндаи кумитаи дифоъ аз хабарнигорон, дар баёнияи ин кумита аз рӯзи 25 октябр гуфтааст, агарчи бадрафториву таҳдиду эътирофи иттиҳом зери шиканҷа дар идораҳои интизомии Тоҷикистон гапи наве нест, вале бисёр нигаронкунанда ҳастанд ва ҷавоби комил ва қонеъкунандаеро аз мақомоти тоҷик талаб мекунанд. Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаи 44 соларо 8 июли имсол дар шаҳри Ваҳдат дастгир карданд. худаш мегӯяд, ки бегуноҳ аст ва барои дигарандешӣ ва танқидаш аз амалкардҳои мақомот аз ӯ иқрор гирифтанд. мақомоти интизомии Тоҷикистон мегӯянд, аз соли 2018 то моҳи июни имсол 31 духтари ноболиғро сабт карданд, ки ба танфурӯшӣ машғул буданд. бино ба як омори Вазорати умури дохилӣ, ки ба дасти радиои озодӣ ҳам расид, духтарони ноболиғро ҳангоми амалиёти полис бо номи шартии ахлоқ дастгир карданд ва бо онҳо дар ҳузури хешовандону намояндагони кумитаи занон суҳбатҳо анҷом доданд. ба қавли вазорат, духтарони ноболиғе, ки ба танфурӯшӣ машғул буданд, аз оилаҳои носолим ва ҷанҷолӣ ҳастанд, вале теъдоди онҳо дар муқоиса ба солҳои гузашта камтар шудааст. ба гуфтаи вазорат, соли 2021 фақат як духтарро сабти ном карданд, ки дар кӯчаҳои шаҳр бо танфурӯшӣ рӯз мегузаронидааст. бо гузашти 2 ҳафта аз тирандозӣ дар як қисми низомии Русия, ки 11 кушта ва 15 захмӣ бар ҷой гузошт, суоли зиёде дар бораи он пайдо шудааст. дар ин тирандозӣ дар қисми низомӣ дар Белгород 2 шаҳрванди Тоҷикистонро муттаҳам карданд. ҳамкорони мо ба деҳаи Эҳсон Аминзода, ҷавони 24 солаи тоҷикӣ сокини Хатлон рафтанд, ки дар ин ҳодиса кушта шуд ва аз ҳамсоягону муаллимаҳояш дар бораи ӯ пурсиданд. бисёр бачаи хуб буд. вай ба ин корое ки меган тамоман дахл надора ӯ бача. ӯ бача 10 сол дар инҷа хонд, ва ин кафедра хонд. вай бисёр бачаи фаъол буд. муносибаташ нағз буд. падару модараш инсонои хубанд. ё коркунои давлатанд. эҳсон Аминзода кӣ буд ва чӣ шуд, ки ӯ ба Русия рафт ва номаш дар ин парвандаи пурсару садо пайдо шуд? гузориши радиои озодӣ аз зодгоҳи эҳсон 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ тақдим мешавад. мақомоти Украина мегӯянд, нерӯҳои Русия ҳамлаҳо ба саросари он кишварро идома дода, сабаби харобӣ ва марги мардумони осоишта шуданд. ба қавли фармондеҳон ва мақомоти расмӣ, айни замон Русия ба ҷанг дар вилояти стратегии Херсон дар ҷануби Украина омода мешавад. ситоди кулли нерӯҳои мусаллаҳи Украина рӯзи 25 октябр гуфт, дар як рӯзи гузашта нерӯҳои Русия ба 40 маҳалла бо ҳавопаймо, мушак ва ракета зарба заданд. Валентин Ризниченко, раиси вилояти Херсон, гуфт, ки дар шаҳри Днепр камаш 2 нафар аз ҷумла зани ҳомилае дар натиҷаи бомбборони нерӯҳои Русия кушта шудааст. Алексей Арестович, як дастёри раис ҷумҳур Владимир Зеленский, гуфт, нерӯҳои Русия ҳоло ба ҷанги сахте дар шаҳри Херсон омодагӣ мегиранд. нерӯҳои Украина, ки аз чанд вақт пеш ба ҳамлаҳои ҷавобӣ гузаштанд, қисме аз вилояти Херсонро аз дасти нерӯҳои Русия бозпас гирифтанд. маркази вилоят шаҳри Херсонро Русия рӯзҳои аввали ҳамла ба Украина дар 8 моҳи пеш ишғол карда буд. имсол аз зиддиятҳои ғарбу иттиҳоди шӯравӣ дар атрофи ҷазираи Куба 60 сол пур мешавад.
آن را در تاریخ سیاسی عصری بیست چون بحران کریب یا بحران موشکی کوبا هم یاد میکنند. یک رویارویی 13 روزه میان ایالات متحده آمریکا و SSSR در ماه اکتبر سال 1962 در پی جابجا کردن موشک‌های میان پرواز شوروی در کوبا آغاز شد. از این بحران به عنوان واقعه‌های یاد میکنند که میتوانست به جنگ اتمی مبدل شود. یکی از این شاهدان واقعه در دروازه تاجیکستان زندگی میکند و همکاری ما به سراغ او رفت. دوره جنگ دیم جهان گشنگی بسیار بود، رفت اومد نبود. مادرام مجبور شدن که ما را گشنگی نمرن. گزارشی جالبی را در این باره 3 ساعت بعد در برنامه اخبار آزادی همراه میبینیم. و حالا توجه کنید به قرب اسعار. بانک ملی تاجیکستان برای امروز 26 اکتبر 1000 روبل روسی رو 163 سامانی، $1 آمریکایی رو 10 سامانی و 21 درم و 1 یورو رو 10 سامانی و 7 درم مقرر کرده است. قرب پول خارجی در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. این بود سرخط خبرها. بعد 3 ساعت اخبار آزادی تقدیم می شود. برنامه ها را از دست ندهید.